ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои мардуми ютуб, подписчикои канали Хонатеҷе, мардуми сарбаланди муҳоҷир, ҳама кас ҳастодем. Ирӯз 17 сентябр соли 2024 шумо дар канали Хонатеҷе, ҳамун канале ки фақат барои шумо хонаҳои арзон пешниҳод мекунад, дар ҳамун канал ҳастем бачаҳои азиз. пешакӣ барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш мекунед, фурӯшам мегузорем. ирӯза намода бачаҳо ҳастанд. Аз ваҳдат хонаҳои арзон, аз ноҳияи вахш тарафҳои совхоз 60 000 сум хона рӯй карданд. Аз шаҳри Бухтар хона ҳастанд. Аз ноҳияи Восеъ хонаи фурӯш ҳастанд. Аз шаҳри Кӯлоб хонаи фурӯш ҳастанд. хулос беҳад хонаҳои арзон. Ака як 7-8 хонае назар ба дига видео камтар кӯтоҳай. Хай хулос рекламаи зур бо диққат тамошо кунед. ҳамин навори мада бачаҳока ҳама каса лайкора бизанен. Дар канали Хонатеҷе подписатсия кунед, бовар кунед беҳтарин хонаҳо арзон рӯй мекунанд, тамошо кунед. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp акай дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рӯй мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. Акай далер дар хизмати шумо 24 соат ина аз номи канали мо Савдо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ бачаҳо. ина марамат аз номи канали мо Савдо ТВ ба акай далер муроҷиат кунед дӯстони азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акай Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, ана боз як хонаи фурӯшии дигар, хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Навканда қарор дорад. ина омадем баҳри шумо навораш мекунем, бо диққат тамошо кунем. мардум ҳама зиндагӣ дорад дӯстони азиз. хубиш ҳамяе ки дар ҳама ҷа об доранд. ина об гузарондагианд, дохили хонаҳо об мешавад дӯстони азиз. дохили хона об, свет об камбудӣ надорад. ина обш, мардум ҳама зиндагӣ дорад. шаҳри Кӯлоб, деҳаи Навканд. 3 сотих замин, 3 дар хона, подвал, калидор, кухонӣ, ҳамаш хулас ҳастад. ана ҳамин хона ма шумо да ҳозир пон нишонтон метавонем дар он берунша. хулас тамошо кунед, баъдан харидориш кунед. бародари азиз, гирди хона забор гирифтагӣ. хона ба семенблок бардоштан, фасади дарун ба кирпичи пухта, фасад дарун чиндагӣ дӯстони азиз. ана хона дохил ба подвал мешем. аввал якта подвал, ин тараф боз подвал. ҳозир даруни хонаҳоро дӯстон нишонтон метавем бинем. хоб дӯстони азиз, ана нигоҳ кунед ака, мардум ҳама зиндагӣ дорад. ана хонаҳо, ана хонаи якум, шикатур кардагӣ тайёр. инҷа калидор, инҷа раха ягон мақсад кухонӣ куненам мешавад. ана хонаи дуюм, ина фасади дарун, кирпичи пухта. хонаи калон, фасон хушрӯ, дута тиреза дорад. дар мечаспонен. хоб ана инҷа. ана хонаи сеюм. як тиреза дорад.
бачаҳои азиз, хоҳишаи ҳаматон пабраз ки лайкҳоро бизанен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. Ҳамин наворо баҳри шумо меҳнатҳое мекунем мо. Мақсад хоҳишҳои шуморо иншоалло мо амалӣ кардан мегирем. Фақат дар ҳамон таги комментария нависен аз куҷо то чанд сума шумода хона дар кор мо рафта набор мекунем. Куҷо рафта набор кунем нависенем. Ина деҳаи навкан дӯстони азиз. 3 хона калидор, кухни, подвал, ҳавли ҳамвор, гирди хона забор, даруни хонаҳо ба кирпичи пухта, фасад чиннагӣ ҳастанд. Баъдан боз дар поён як 3 сотих замин дигар дорад. Ушам хулас маслиҳат кунем бигирен. Нархи ҳамин хонае ки мо видео кардем, нархаш бо маслиҳат дӯстони азиз маслиҳат карда бигирен. Пушти хонада оби 24 соата ҳастай, мактаб ҳастай, хоб магазин ҳастай. Деҳа хулас нав обод шидасай дӯстони азиз. Худотон бо рақамоша дар таги навор мемонам. Нархи хона бо маслиҳат дӯстон бигирен шав. Шумо даҳози аму 3 сотих замине ки бояд мақсад бо аддени фурӯхта шавад, вайшам нишон метиҳем бинем дӯстон. Дӯстони азиз, ҳамин хонае ки мақсад мебинед гирдаш маҳкам ба семенблок забор дорад. Ана ҳамин обши ба аму хона 3 сотих масоҳат дорад. Ана ҷае мебинед иҷа хирш 3 сотих, иҷашам аддени маслиҳат карда фурӯхта мешавад. Ишам худтон бо занг занед дӯстони азиз. Хулас ана ҳамин хел хона 3 сотих участкаи аддени мардум ҳама зиндагӣ дорад. Деҳаи навкан. Мақсад бачаҳои азиз маслиҳат карда худотон бо аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. Худохоҳ бо скидкатон мекунад. Зиндаву сарбаланд бошем. Боқӣ дар амони худо то навораи байнда дӯстони азиз. Дӯстон мегзарем ба дуюм притсепи фурӯшӣ. Анаи притсеп барои шумо дар корай. Притсеп фурӯшӣ. Ноҳияи Фархор 11500 сомонияй. Дар пушти ҳамин мошинитон бачаҳо кашолаш мекунен, как тилишка кор мекунен мегарден. Беҳад удобни хулас дар корай. Документ дора, лекин растаможка надора. Дарозиш 2 мега, паҳмиш 1.20, баландиш 50 сантиметр. Хоб маълумоти пурра дӯстон занг занен 9 мега, кор фаҳмондагӣ нестай. 11500 дар ноҳияи Фархор қарор дорад. Каси мегира ина ошава. Хулас фикр мекунем ки удобнияй. Мақсад лишни мада боша удобни. Дар пушти мошин бор мекунем. Как тилишка кор мекунем. Любой ҷо мерен. Бор мекунем як савдодан хубай хулас. Мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ роикан дар ноҳияи Вахш, савхози Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Қизмтошоқ. Номи зур Қизмтошоқ дӯстай. Мақсад хеле деҳаам будаст да. 10 сотих масоҳат доштааст, 2 хона. Нархаш 65000 сомонай бачако. 65000 да. Ана ҳамира ҳозир метавонед ина занг занед бигирен шав. 17 сентябри соли 2024 хонатиҷа баҳри шумо навор кардесай. Нашоти ҳамин хона рақамҳои дастӣ 0377 ёки ватсапшон 9400 занг занед. Масъалаи об ва свет проблема нестай мага. Мактаб ҳастай, магазин ҳаст, ҷои мувофиқ барои зиндагӣ кардан. Занг занен аз номи канали мо бо ягон сум иншоалло скидкатон мекунам дӯстон. Лайкҳоро монен. Чорумин хонаи фурӯширо тамошо кунем. Хонаи фурӯшӣ 3 комната, масоҳати 5 сотиха, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Орион гуфтанӣ, адрес. Намиҷа хулас 280000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Проекти фасони замонавӣ. И тараф дарвоза, исохонаҳои фасон духтагӣ, ҳавлии калон 5 сотих масоҳат дорад. Маълумоти пурра дӯстон ҳозир занг зан бигирен. Рақамҳои дастӣ 42 5 сотих. хоб 3 комната 3 километр мега дуртар терминали мусофиркашони рӯбарӯи боғи хоб чӣ мега интенсиви мега пеш аз биби Хурам. Ҳамиҷа ҳамин адрес. Ина дӯстон касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хона дорен занг заненда ҳозир рафта харидориш кунем. Мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, кӯчаи Ҷомӣ,
4 комната масоати калони 6 сотиха 250,000 коробка. хона дар кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Восе. 3 хона, 1 кухни, 1 ванна, об, свети доимӣ, кӯча асфалт, ҷойи хуб, 6 сотих замин дорад. бачаҳо ҳастен, мардуми Восе ҳастен, тамошо кесен. мақсад агар ин хона камтар қимат боша, навори баъди на бо иншоалло хонаҳои беҳтарин мемонем. канали мо, канали главни мо бачаҳо Сауду ТВ ҳай. ҳастаи нафарое ки ҳамун канали Сауду ТВ моро тамошо мекунанд. агар ҳам хеле боашоб бошад, дар ҳамун комментария нависен. мақсад хеле хурсанд мешем. лайкҳоро монен, дар канали ХонаТЖ ва Сауду ТВ подписатсия кунен. то вақте дар ютуб ҳастем, иншоалло дар хизмати мардуми тоҷики хидмон иншоалло ҳастем бачаҳо азиз. лайкакура монен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 2 комната масоати калони 6 сотиха шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ширинбулоқ. зуро ҳар хел деҳао будай. деҳаи Ширинбулоқ, деҳаи бо Қазамтошоқ, хоб Карасинка, хеле ҷоҳо мақсад будааст да, деҳаҳои зур. хоб шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ширинбулоқ, 200,000 сум. рақамҳои WhatsApp 2828. ассалому алайкум, мардуми хонахар мега. ҳамин WhatsApp қади занг занен, аниқша пирсон шен. ина WhatsApp ахираш 2828 занг занен. ирӯза навормон дӯстон ба 6 дона хона тамом шид. ҳаракат кардем ки аз рӯи комментотон, аз рӯи хоҳишҳои шумо навор кунем. мақсад просто барои як хона не, инҷа рекламаи границаҳо ҳаста. ино ҳам манфиати шумои дӯстони азиз. ҳай принсипҳои фурӯшӣ буд, якчанд хонаҳои арзон буд. ҳамаш ино ба манфиати шумои дӯстони азиз. хулас барои реклама ҳатман муроҷиат кунен. замин, мошин чизе бошад, дар канали ХонаТЖ ва Сауду ТВ рекламаш карда ҳаракат мекунем, фурӯшта гузорем бачаҳо азиз. фурӯхта битем. дастгирии шумо мекунем, шумо дастгирии мо кунен. зиндаву сарбаланд бошен. пешай баромадан аз навор ҳамин лайкотонро монен, як комментария фасон кунен. ай ҳаматон рӯзием. боқӣ дар амони худо дӯстони азизи ман.